ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯзаи мо. ҳозир ман мехоҳам барои шумо анами хел бастанӯшка, шлёпки, туфли ва кетиву кроссовкиҳои туркиро нишон диҳам ва нархоша фаҳмонам. Марҳамат, ин видеора ман аз корвон, тарафи пажарка, 1-12, 1 тарафи дасти чап мегардӣ. ҳамҷо ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед биёед, бинед хитон ва чанд ҷора муқоиса кунед, куҷои арзон боша харидорӣ намоед. чӣ тавре ки дида истодаед, аз 100 чанд сомон сар мешава, 130, аз 120 сар мешава. ана ин намуддош бошад 210 сомонӣ. ино туркии тозаянд ва ҳозир бошад савдогар нархи донаша гуфта истодааст. агар ки мисол шумо бо бисёр гирифтан хоҳед, оптом гирифтан хоҳед, арзонтар ҳам мешавад. марҳамат, бисёр сифатошон хубай, ҳамашон туркиянд, фирмаҳои Авша, Машура ва дигару дигарҳо ки беҳад аз фирмаҳои таърифианд гӯем меша, барое ки бисёр духтарако мехаранд ва мегӯянд ки ҳамин фирмара чизошон бисёр мебара, ҳичи намешава. ина бинед, туфлиам доранд, 290 сомони туфлиошон, басаношкиам доранд. ана ин намуд басаношкиҳо 250 сомонӣ. ё ҳамин сезон мода шид, ҳамин сезон баромадагиай ҳамин намудо. чӣ тавре ки дида истодаед, анамихе рангош ҳастай ва сифатшам хеле хуб мегӯянд бисёр аз шахсоне ки мепурсанд ва чунки гирифтагӣ ҳастанд, ба навор бигиред гуфтам чизои нағза хостум барои шумо имрӯз ман пешниҳод гардонам ҳамин намуд видео. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки дар дигар видеоҳо ҳам гуфтагӣ будам ва боз ҳам такрорам шавад гап мезанам ки мисол ҳамаё дархостое ки шумо мекунед, албатта ки ман ба назар мегирам танҳо ҳамин ки иҷозатиянд, ҳамин ки савдогаро иҷозатиянд, ба ҳазур ман ҳамаи намуд дархостои шуморо ба навор мегирам ва рости гап иҷода беҳад қин шидагиай ба навор гирифтан, иҷозат пурсидан, зеро ки на ҳар як шахс мисол иҷозат метиҳад ки ҷоҳошона ба навор гирем, на ҳар як савдогар мехоҳад. аз ҳамин сабаб бисёр чизои шумо, дархостое ки шумо кардагӣ ҳастед, ҳозир ҳам видеош баромадагӣ нест. албатта ки бо ҳам аз пеш кӯшиш мекунам мисол ягон нафара ёбам ки иҷозатия ҷои анамин нархора барои фаҳмондани шумо ва анамон борои мехостагитона дидан. бинед иҷода чӣ тавре ки дида истодаед, ҳамаша нархошона навистагӣ ҳастам, ҳар яктае ки ҳаминҷода ҳастай. инами кетиёшон рости аз анаин сериш ман гирифта будаму аз сиёҳуш. сериш качестваш беҳад хушрӯ, сиёҳуш қадр не ба ман маъқул нашид, вале сериш аҷоиб хушрӯ, зеро ки бисёр ман ки коргар ҳастам, бисёр дар роҳ ҳастам ва ягон чӣ нашид. ана сиёҳуш бошад, фирмаш дигартарак буд, вай мисол клеёш кушода шид, худаш латаш ҳичи нашид, танҳо ки клеҳош кушода шид. инам бинед дӯстони азиз, иҷода басанӯшкиҳо низ ҳаст. инҷода ки вай буд клиент омада буд, аз ҳамин сабаб аз 140 сомон то 190 сомон аст гуфта умумӣ фаҳмондан ин намудоша шлёпкаҳои Авшара ва вақте ки надоштанд ҳар якташа фаҳмонда натавонистанд. касоне ки мисол мехоҳад харидорӣ карда, мо доставка дорем, баъд ҳамунҷа 140 сомаш мисол дар кор боша, 140 сомаша суратша равон мекунем. агар 190 сома буд, уҷода чанд сома буд, ба фикрам баландош 190 сома ва ёша равон мекунем суратоша. ҳаст инчунин дар иҷа намихел дамашникҳои фирмини, дамашникҳои турецкӣ. рости нархҳои дамашникҳоро напурсидам уқа, барое ки вай камтарак аз туркӣ мепурсанд дамашникоша. ана вайёшон балеткаҳои беҳад хушрӯ, ҳама намуд фасонош ҳастай, нархошон ҳар хела 190, 200, 180 ҳам хелеай. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед, иҷода бисёр ҳам вайёи хушрӯ омадагиай, моделҳои хушрӯ. мисол пешошон нукборик, касоне ки дӯст медоранд, ҳаст балеткаҳои нукборик. ана ин кетиҳои сабукак чанд ранг дора.
ин агар хато накунам нархаш ё 120 сомон буд ё 130 сомон. Иниш боша камакак дигартарак буд нархаш. Гипюрови бинед чӣ хушрӯ метова. Тобистона ина марҳамат 150 буд агар хато накунам ҳавая нархаш 190 буда ина бинед. Марҳамат инаи сафед 120 янау дигар кетёш. Ино бошад ана ин балеткои нукборик бошад. Бинед чӣ қадар моделҳои зиёд дора. Иноям ҳамаш туркиян ва нархошон 190 сомонӣ. Ёдовар мешавам ки нархҳои донаяй касоне ки оптом гирифтан мехоҳанд боз ҳам арзонтарак мешавад аз ин нархҳое ки ҳастай. Тамошобинони азиз, вақте ки шумо бозор мебиёед як бори дига бо чанд ҷора бинед. Ана ин кожаш 250 сомон будай ҳамин байништа камака қиматарак 250 сомон. Вале и сифатчам хубай хичам намудчам аҷоибай. Нархаш ба худаш мувофиқай. Зеро ки ҳози ҳамин хитоиё ваёшон попшои хитоӣ ҳамиқа нарх места. И боша туркии тоза 180 сомонӣ. Ана ин намуд патинкаҳо ҳастай. Иҷа чанд модел дора. Чӣ тавре ки дида истодаед. Балеткои беҳад хушрӯ ана ин намуд омада маъқул шудан. Аз ин чанд ранг доштай. Ина бинед барои тирамоҳ нағзай дар Тоҷикистон пӯшидан. Барои гаштан шахсоне ки чизи мисол попшии сабук мехоҳанд ва бисёр бароҳат боша. Пас ана ин намудҳо сабукаки хушрӯ дар назар метобад. Ина бинед чанд рангош ҳастай. Ортопедическиш боша ана иноян 230 сомон. И барои вай шахсоне ки пластоскопия меган амхалӣ доранд. Ами бемории поча тагиш ба фикрам ҳамворай нанамхалӣ ё нархошон 230 сомонӣ. Ҳамаш намихай кожни гуфтан туркӣ. Моделошон гуногун. Сифатошон беҳтарин. Чӣ тавре ки ба мо савдогар мисол пешниҳод карда гуфт. Дӯстони азиз, ростӣ нами ҳар чизе ки савдогаро ба мо меган ҳамун чиза ман ба шумо мерасонам ҳангоми видео ба навор гирифтан. Ана ино авшара кӯдаконашай аз 6 сола сар карда будай аз 100 сомон сар мешавад. Намедонам то чанд сумай аз 100 сомон сар мешавад гуфтан. Ана ин пальчико ҳастай 120 сомон. Ина ин намудоша намедонам ё 100 сум буд ё 120 сум буд. Хеле ки гуфтам одам бисёрай ва ҳар як ами дукона мисол вақт надоранд ки якта ба якта фаҳмонанд. Барои ҳавай ҳам баъзеҳоша ҳам хеле умумӣ гуфтагианд ки аз чанд сум то чанд сумай. Афшай қиматаш инаминай дӯстони азиз. Ду ранг дора сиёҳ ва сабз. Ин новинкаяй. Пеши пош аҷоиб хушрӯ аймада маъқул шуд ки мисол ваяйда камакакай пӯшодаги пеши пош ду ранг доштай 220 ё 230 сомонай набинед. Ами хелай нархаш сабук. Иҷада бо ҳастан амихел аз 100 сомон сар мешай иснаш то ними 180 200 ам хеле тақрибан ёшама шумода фаҳмонда будам нав. Ози бо дигар хел шлёпкиёш ҳастай авшара фирмаша. Уорам тамошо кунед. Ина марҳамат и вай савзш буд иш сиёш. Ҳамин авшаи 230 сомонара. Моделое ки ҳамин фирмаи авша дора дӯстони азиз аҳамиятият ягонташ мисол формаш безеб нест. Ҳамаш хушрӯ вай ҳамаш чӣ хеле ки меган стили туркӣ катиян. Иҷа шлёпкаҳо ҳастай. Рости инора нархоша напурсидем. Чӣ тавре гуфтам клен доштан. Ина ино бошад 120 сомонӣ. Ино кетӣ сабукак туркӣ. Се ранг дора ази аз пешаш амхе басанушки боре 130 будай бахшиш. Вай дора бантик дора. Чӣ тавре ки гуфтам дӯстони азиз ино нархи донашай. Нархи касоне ки бисёр мегиранд бо арзон мешавад. ина марҳамат. Бозор чӣ қадар калонай чӣ хеле ки медонед ва бор
дар уҷа ҳар ҷода ҳар хел мефурӯшанд. Баъзан мешавад ки аз ҳамин ҷое ки ман ба навор гирифтагӣ ҳастам ҷои оптимай ба дуртарак меравӣ ҳамҷо қиматтаракай, ё ин ки баръакс ҷойере ки ман ба навор гирифтагӣ ҳастам ҷои қиматай. Барои ҳавай ҳам ман мегӯям ки вақте бозор биёед як бор муқоиса кунед ки ҷое арзон бошад аз он ҷо харидорӣ кунед. Яъне ки ҳамун ҷое ки ман адрес додам омада аз уҷа нагиреду чанд ҷора бинед. Мисол ки ҷоеш ки вай боша барои шумо арзон боша аз уҷа харидорӣ кунед. Муҳим он ки шумо мисол сифати хубша ёвед. Иҷада шлёп